дастаи равшани кӯлоб имсол дар мусобиқаи лигаи чемпионҳои дуи осиё ҳунарнамоӣ кард. мо ҳайати эҷодии телевизиони варзиш тасмим гирифтем, ки дар бозии охирини даста дар марҳилаи гурӯҳӣ муқобили бошгоҳи қатарии Алвақра бо Равшан ҳамроҳ шавем ва як филми мустанад оид ба омодагиҳо ва будубоши даста дар Қатар таҳия намоем. сафар ҳаматарафа таърихӣ шуд. ибтидо ин нахустин парвози доимӣ ба хатсайри Душанбе Давҳа буд. раводид миёни кишварҳои Тоҷикистону Қатар бардошта шуд. ба ин муносибат ширкати ватании Somon Air шириниҳо ва нӯшокиҳо ба мусофирон пешниҳод карданд. албатта гирифтани акси хотиравиро кормандони Somon Air бо ҳайати Равшан фаромӯш насохтанд. 2 рӯз пеш аллакай эълон шуда буд, ки дар хатсайри Душанбе Давҳа дигар ягон чиптаи озод барои фурӯш намондааст. ҳамаашро фурӯхтаанд. Чанд сабаб аст. якум, дар рӯзи сафар ба кишвари Қатар бозии нобиғаҳои Реал Мадрид ва Барселона баргузор мегардад ва ҳавасмандони тамошои ин бозӣ бениҳоят зиёд ҳастанд. ҳамзамон мо бо онҳо вохӯрдем дар фурудгоҳи байналмилалӣ ва онҳо гуфтанд, ки ҳатман ба бозии Равшан муқобили Алвақра рӯзи 4 декабр хоҳанд омад. ва гуфта истоданд, ки Равшан ғалаба мекунад. шур аз ҳамон рӯз, яъне 26 ноябри соли 2024, ҳафтае як маротиба ба таври доимӣ як парвоз аз Душанбе ба Давҳа сурат мегирад. қаблан парвозҳои мустақим буданд, аммо чартерӣ. аз Душанбе ба Давҳа 3 соату 40 дақиқа парвоз аст. дар дохили тайёра аксарият мухлисони футбол ҷамъ омада буданд. барои ҳамин суҳбатҳои гарм дар мавзӯи футбол буд. наврасон бозингарони Равшанро шинохта аз соя даст гирифтанд. дар фурудгоҳи байналмилалии Ҳаммат дар шаҳри Давҳа инчунин мусофирони нахуст парвози доимии Душанбе Давҳаро истиқболи гарм бо дастархони пурнозу неъмат пур аз хӯрокҳои лазизи тоҷикӣ интизор буд. ҳатман аз ин гӯша дидан кардем ва баъдан ҳаракат намудем сӯи меҳмонхона. дастаи Равшан як бозии дигари худро қаблан дар Давҳа доир карда буд. онҳо муқобили дастаи эронии Трактор бо қарори Конфедератсияи футболи Осиё бо ҳадафҳои амниятӣ на ин ки дар шаҳри Табрези Эрон, балки дар Давҳа баргузор карданд. аммо ин навбат Равшан 6 рӯз пеш омад, то ба майдон ва иқлими Қатар одат кунад. Қатар давлати бениҳоят хурд буда ҳамагӣ 11586 километри квадратӣ масоҳат дорад ва 90% масоҳаташ биёбон аст. аҳолиаш 2,7 миллион одам аст, аммо ҳамагӣ 15% онро сирф қатариҳо ташкил мекунанд, боқӣ монда муҳоҷирон ҳастанд. гирифтани шаҳрвандии Қатар қариб ғайриимкон аст, агар ҳам дода шавад, танҳо бо иҷозати шоҳ дар ҳолатҳои истисноӣ. Қатар аз рӯи нишондиҳандаҳои иқтисодӣ, хусусан аз рӯи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бар сари аҳолӣ, яке аз бойтарин кишварҳои дунё аст. асоси бойгарӣ тиллои сиёҳ, нафт аст. аз рӯи захираҳои нафту газ яке аз пешсафтарин давлатҳо дар дунё маҳсуб меёбад. ҳиссаи ками даромад аз ҳисоби сайёҳон аст. ҳаво давоми сол доим бениҳоят гарм аст. танҳо рӯзҳои будубоши ҳайати Равшан андак салқинтар шуд. чун Равшан як ҳафта қабл аз бозӣ ба Қатар сафар намуд, ҷониби мизбон дар чорчӯбаи қоидаҳои Конфедератсияи футболи Осиё танҳо як рӯз пеш аз бозӣ барои тамрини расмӣ майдон ҷудо мекард. барои ҳамин роҳбарияти даста барои тамринҳои ҳаррӯза майдон ба иҷора гирифт. чаманзори майдон табиӣ буда, ҳар рӯз даста 1,5 соат зери роҳбарии 3 мураббӣ машқ мекард. 3 рӯзи аввал бештар такя ба машқҳои ҷисмонӣ, 2 рӯзи дигар бошад машқҳои тактикӣ гузаронданд мураббиён.
футболбозон дар рафти тамрин бениҳоят таъби хуш доранд, ҳама хандида, таъби болидааст, хурсандона, чун дар пеш онҳоро ид интизор аст. Бозии охирин дар Лигаи Чемпионҳои Осиёи дуюм. Кӣ медонад ки дар мавсими оянда онҳо ҳамчун ягона даста бозӣ мекунанд ё не баъзеҳо шояд ки ба дастаҳои дигар раванд. Барои ҳамин бояд ки пеш аз рафтан дарро сахт пӯшанд дар ин мусобиқа. Яъне ки ҳама аз онҳо ғалабаро интизор ҳастанд ва худи футболбозон ҳам бо тамоми ҷиддият омодагӣ дастоданд барои бозии оянда. Sam, tell us, how was the training? Yeah, actually, training was good. We like the setup. We are still preparing ourselves for the game against Al-Wakra. So I can say today's training was very intensive and we really enjoyed it. How is weather in Qatar? Trust me, the weather is very nice. It's easy to breathe in, so I think we are ready. Yeah. How do you think? How will finish the game against Al-Wakra? Do we have a chances to win? Actually, for now, Rafshan, we have nothing to lose. So I can say for us, we are going in for 100%. And I think they've already qualified. So I think this is a game that both teams need to enjoy themselves, not to put a lot of pressure. In order to win, do you know what should we do? Yeah, to win. You must run. Okay. So, thank you. ما از امروز تمرینات اصلیمون رو شروع کردیم و 2 روز دیگه تمرین داریم. بعد از اینکه سعی کردیم که امروز بچه‌ها رو یه مقدار آماده کنیم برای از نظر شرایط بدنی برای بازی. ان شاءالله فردا و پس فردا هم تمرین خوب بکنیم بتونیم ان شاءالله یه بازی خوب جلوی تیم الوکرا داشته باشیم. برای برنامه اطلاعاتی خبر خواستیم در دایره سوژه یک مصاحبه خرد با ازبک حیدف انجام دهیم، اما مسروق میدیم فهم سخت خواهش کرد که در نوار باشد دوستی نزدیک هستند در یک اتاق نیستند آنها. خب امکانیت میدیم با آنها که هر دوشون هم صحبت کنند با ما. Азбек, Масрур, как прошла тренировка? Тренировка прошла отлично. После вчерашней пробежки в парке вот мы вернулись на поле и активно готовимся к игре. Складывалось ощущение, что очень эмоциональная была тренировка, все выкладывались на все 100. Было такое ощущение? Да, конечно, потому что такая поляна, еще такая хорошая погода. Под прожектором еще тренируемся, мы так не тренировались. Очень классно. Ты не видел прожектора давно? Не, мы видели, просто мы днем тренировались, каждый день, сейчас вечером. Сейчас вечером. Как-то нестандартно для нас. Как дикарь выглядит. Да. Голодные для побед. Ладно, идите в душ. خیلی بچه‌های شوخ هستند فوزوی روشنی کلوب. як рӯз пеш аз бозӣ аз рӯи муқаррарот нишасти матбуотӣ, ҷаласаи тадорукотӣ ва тамрини расмӣ даста баргузор мегардад. мо ки ба нишасти матбуотӣ андак барвақттар омадем, аз баъзе ҷойҳои варзишгоҳи Алҷануб макони рақобат дидан кардем, аз ҷумла утоқи либосивазкунии дастаи Равшан. дар замони муосир утоқи либосивазкунии варзишгоҳҳо на танҳо маконе аст ки футболбозон пироҳанои худро иваз мекунанд, балки боз якчанд утоқҳои дигар аст ки ба шумо нишон медиҳем. меравем. пеш аз ҳама утоқ барои маҳз кардан. инҷо бошад тӯбҳо ва дигар лавозимот гузошта мешавад. хуш, утоқи алоҳида барои ситоди мураббиён аст. ана михел як утоқи хоксорона, дуто курсӣ аст, дуто миз, дигар чизе нест. ба ҳар сурат ин танҳо барои мураббиён асту халос. ҳала акнун ба як ҷои дигар меравем ки ҳатман ба шумо мехоҳам нишон дод. ин утоқе аст ки барои мисол дастаи Ал-Наср то омадани Криштиану Роналду надошт ҳамин гуна утоқ. акнун бошад ҳаст. пеш аз оне ки футболбозон барои худро гарм кардан мебаранд ба майдон, дар ҳамин ҷо қаблан худро аллакай омода месозанд. яъне ки футболбозон ба майдон аллакай омода мебароянд. барои ҳамин
як чизе аст ки феълан ҳамаи варзишгоҳҳои асосии ҳамаи варзишгоҳҳо вобаста ба талаботи байналмилалӣ доранд. дар баробари ин ду нав ҷакузи аст бо оби гарм ва бо оби ях, чунки варзишгарон баъд аз бозӣ ва ё баъди машқи вазнин ба оби ях медароянд, баданро тезтар барқарор месозад. дар нишасти матбуотӣ аз равшан сармураббӣ масъуд назарзода ва яке аз таҷрибадортарин футболбозон холмурод назаров иштирок карданд. фикру назари худро ба бозӣ дар пеш истода онҳо ба таври зайл баён намуданд. برای اومدگی با دسته الوقره ما خیلی خوب موفق بودیم و همچون گفتن با دسته تراکتور که در قطر بازی کردیم ما نه اونقدر سفر خوب داشتیم و انشاءالله باور کنیم که با این 3-4 روزه که ما پیش از بازی اومدگیم بچه خوب و خیلی تیاری خوب دیدیم. شاید بعضی از بازیکن‌های ما اولین بار دارن تا این سطح از مسابقات شرکت میکنن و خب توی این سطح مسابقات نیاز داره که شما بیشتر بازیکن‌های با تجربه، بازیکن‌هایی که اصطلاحاً از نظر آمادگی سطح بالایی دارن بیان. ولی من میدونم که الان بالاخره این سال اول شاید انگیزه باشه برای تیم‌هایی که بعداً از تاجیکستان میان. 100% شما ببینید که تیم‌هایی که در آینده از تاجیکستان در آسیا شرکت میکنن با آمادگی بیشتر میکنن، سعی میکنن که تیم‌های بهتری، بازیکن‌های بهتری جذب کنن بیارن. با اینکه من میگم من از نظر بچه‌ها خودم راضی هستم. بچه‌ها خودم بازی خوبی کردن. 3 بازی بسیار خوب کردیم، جدا از بازی تراکتور که خب جریانش من گفتم و آقای خالم اشاره کرد به این موضوع، ولی من خودم لذت بردم از بازی مقابل الوکره. یعنی یکی از بازی‌هایی بود که من خودم خیلی دوست داشتم و هم تیم الوکره خوب بازی کرد، هم ما خوب بازی کردیم، بازی خوبی نمایش گذاشتیم. اون 3 بازی که ما بازی کردیم هر سه عالی بود، ولی بهترینش به نظر من همون الوکره بود. من فکر می‌کنم که فردا به نظر من بازی جذابی میشه و ان شاءالله منتظر باشیم که فردا بازی شروع شه و از هر دو تیم بازی جذابی رو ببینیم، همه تماشاگر لذت ببرن. баъд аз чанд соат бошад мо дигарбора баргаштем ба варзишгоҳи алҷануб барои гузарондани тамрини расмии даста. бозӣ равшан муқобили дастаи алвақраи қатар дар варзишгоҳи алҷануб баргузор мегардад. тамрини расмӣ низ дар ҳамин варзишгоҳ ба нақша гирифта шуда буд ва ин варзишгоҳ соли 2019 махсус барои чемпионати ҷаҳони соли 2022 сохта шуд ва мавриди истифода ҳамон сол қарор гирифт ва барои бозиҳои хонагӣ бозишгоҳи алвақра пешбинӣ шудааст. гунҷоиши тақрибан 45 000 ҷойи нишаст дорад ва 6 бозии чемпионати ҷаҳон дар ҳамин варзишгоҳ баргузор гардиданд. 5 бозии марҳилаи гурӯҳӣ ва 1 бозии марҳилаи ҳаштагниҳоӣ. фардо бошад дар ҳамин макон дастаи равшани клубо бозии охирини худро дар лигаи чемпионҳои осиёи дуюм дар соли 2024 доир менамояд. ساعت پس بازی شروع می شود و ما یک مصاحبه خردکک با سروانی دسته با محمد جان رحیموف انجام میدیم. محمد همچون کاپیتان چه احساسات داری پیش از بازی مهم؟ احساسات همه وقت در بازی لیگ چمپیون از یک خوب است. حرکت میکنیم که مینیمم یکم اچکو به دست بیاریم که تاجیکستان به سر هم موفقیت.
барои дастгирии Равшан дар варзишгоҳи Алҷануб хелам зиёд мухлисон ҷамъ омаданд. ҳар он нафаре ки бо нахустин хатсайри доимии душанбе Давха омада буд имрӯз дар варзишгоҳ ҳастанд ва аҷиб ин аст ки теъдоди мухлисони Равшан дар варзишгоҳи хонагии Алвақра бештар ҳастанд. ин хурсандибахш аст. мо ҳамаҳо значит основной игрокоем неки ав як қати таша мо қатиён боз кардагим бояд темпи бозии ӯро медонем муштария ҳаракат кем ба шумо туп тез халос шам нашаво ки дар бозӣ вақте мо туп тез халосем значит баъд тупқапӣ мо ҳеҷ нол мешаво илтимос мо дар шо мекардем шумо да метавонем шумо ҳаракат кунем ки шумо биқапем дар шики мо бироем успех кунем бояд чӣ мешавад мегӯем ки за што мо дурем вақте тупа бирори обратно субиёд чӣ мо гол мезанем ки успех мекунем ромаданро ҳаракат кунем агара паддержка бозӣ оғоз гардид. Сармураббии Алвақра 4 бозингари ҳайати асосиро дар захира монд. қисми аввал бо тубидоракунии бештари бошгоҳи Алвақра гузашт. Равшан дар аксу ҳуҷум бозӣ мекард. аммо даставо дар қисми аввал ба дарвоза якдигар гол задан натавонистанд ва бо ҳисоби 0-0 ба танаффус баромаданд. همینو وسط هم که نمیتونن بیان چون پرتعدادی ما میتونن بیان پس حواستون باشه توپو از دست دادید میان عقب میان عقب 5 تا میشیم هر چی زدن بذار بدن عقب عقب بک فاست نو پرابلم بک برو А что, еще у нас есть надежда, что мы забьем гол. Если мы забьем, мы их сломаем. Давайте играем до гола и дальше до победы. Сэдыяк Равшан! Сэдыяк! Равшан! бо гузашти 10 дақиқа аз оғози қисми дуюм пас аз партоби Сорбоғ Юсуф Азизбек Ҳаитов ҳисоби бозиро кушод. пас аз сар додани гол сармураббии Алвақра ҳама бозигарони асосиро ба майдон ворид кард, аммо Равшанро дигар манъ кардан намешуд. даста ҳуҷумҳоро пайҳам созмон медод ва дар натиҷа дар дақиқаи 81 Амирҷон Сафаров голи дуюми Равшанро зад. Равшан аввалин маротиба дар таърихи ҳунарнамоии худ дар мусобиқаҳои зери васояти Конфедератсияи футболи Осиё ғалаба ба даст овард.
بالاخره آبرو آمد. равшан пирӯзии таърихӣ ба даст овард. Бори аввал пас аз солҳои зиёди ҳунарнамоӣ дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё, ин мавсим дар мусобиқаи нави лигаи чемпионҳои осиёи дуюм даста тавонист ки 3 имтиёз ба даст биёрад. Агар мусовӣ муқобили дастаи моҳунбаган дар сафар ихтисор карда намешуд, пас даста соҳиби 4 имтиёз мегашт ва кӣ медонад ки вазъият дар гурӯҳ чӣ тавр мегардид. бисёр сафари хубу хотирмон ки бо нишоту шодӣ бо хурсандӣ ба анҷом расид. хурсандии даста дар меҳмонхона низ давом дошт. дар фурудгоҳи байналмилалии ҳамади шаҳри давҳа дар рӯзи бозгашт ба тоҷикистон мо вохӯрдем бо яке аз нафароне ки махсус сафар кард барои мухлисии дастаи равшан дар сафар. ҳадафи асосияш ҳамин буд. ҷаҳонгир мирзоев аст ки доимо бо дастаҳои тоҷикистонӣ сафар мекунад ва мухлиси ашадии футболи тоҷик аст. ҷаҳонгир, чӣ таассурот бардоштед аз бозии равшан муқобили алвақра? мо хай ду маротибаи дигар омагӣ будем ба қатар, дастаи мунтахаби тоҷикистонро даст карда будем. ин маротиба махсусан барои мухлиси дастаи равшани клуб равшани тоҷикистон омадем. чӣ тавр буд бозӣ? ба шумо писанд омад ё не? бозӣ хеле хуб буд. бозӣ соз. бачаҳо бозии хуб нишон доданд. чӣ паҳлӯҳои мусбии ин бозиро қайд карда метавонед? аз ҳама бештар чӣ ба шумо писанд омад? хай бозии хуб нишон доданд хеле. чӣ нақшаҳо аст боз дар оянда? кадом давлат бо сафар мекунед ва ба мухлисии кадом даста? ҳам дастаи мунтахаби тоҷикистон ё дастаи равшан, кадом дастаи ватанӣ бошад, ба ки ҷои рейси чартерӣ шавад, сафар мекунем. ана ҳамин гуна ҳастанд мухлисони ашадии футболи тоҷик, нобаста аз он ки кадом кишвар, чӣ қадар дур, чӣ қадар фосилаву масофа онҳо ҳамроҳӣ мекунанд. мо пайдо кардем инчунин директори дастаи равшани клубро Ғайраталиби Раҳматов, ҷомеаи футболии Тоҷикистонро мешиносам. чӣ тавр буд бозӣ? розӣ ҳастед аз натиҷа? خب اول سلام علیکم با کل مخلصان فوتبال. البته ما راضیم چونکه اگر به طرف چشم بکنیم روشن کلوب خوب برآمد است. بعد برآمد چونکه سالهای پیش ما از گروه از AFK کوبک AFK 3 امتیاز گرفتیم. خب امسال باشد 4 امتیاز اگر اختصار نمیشد امتیازی موفقم. امسال 4 امتیاز برای همین همه وقت صبر کردن در کار تا آخر هر چیز که است تا آخر جان کار بعد جنبش میکنه. در مجموع اگر ما نتیجه گیری نماییم هنرنمایی равшанро дар лигаи чемпионҳои осиё чун охирин бозӣ буд, чӣ тавр баҳо медиҳед? در آخرین بازی در مجموع خیلی لیگ چمپیونان خودش یک لیگ است که بسیار یک لیگ مشکل است چون که هر در آنجا تیم‌های بازی میکنه که نه کم است در بودجهش 20 میلیون دلار است. برای همین به هر حال ما گزارنیم پسر کردیم همه اینا باز با ما یک اپتی دیگر شد. پس از بازی به از حد زیاد شما خرسندی میکردید. خرسندی از چی بود؟ تنها برای یک پیروزی در حالی که از گروه دسته برآمدن نتوانست. این پیروزی چی مهمیت داشت برای равшан و شخصا برای شما؟ البته اساس برای توجیکستان که تیم ما توانست که 3 خالی دارکاری را بگیرد برای ریتینگی فیفا AFK. برای خرسندی اساس برای خیلی بدن برای مخلصان و برای خودمان و برای بچه‌ها زحمت‌های کشیدگی. چی فکر میکنید؟ هنرنمایی کردن در لیگ چمپیون‌ها چی تاثیر می‌رساند به صفت بازی دسته؟ البته علاقه تاثیر خود رو رسونده است. چه دیدین در بازی خودشان چه بچه‌ها بازی کردن در بازی آینده هم چه بازی میکنن. برای می یک مسابقه است که به حد خودش رو در جام توجیکستان در چمپیون توجیکستان نشان میده. گرچند این پیروزی به وضع равшан در گروه تاثیر نرساند، اما غلبه را همه با خرسندی زیاد استقبال گرفتند. چی آدمانی که در قطر بودند، چی آدمانی که از تلویزیون بازی را تماشا کردند. به هر صورت равшан قطر را فتح کرد.